Ассалому алайкум бачаҳои азиз. 15 сотиқ замин, 3 дар хона, 650,000 сум дар Душанбе. Варианти беҳтарина. Дӯстон видеоро тамошо кунед. Дӯстон, инҷа дӯстон деҳаи навбунёди Чорай. Анаи тараф аз Корвон омадем дӯстони азиз. Роҳ ба сӯи Корвон. Инҷа заправка. Нигоҳ кунед дӯстон, адресро фаромӯш накунед. Прямо мошин бозор заправкаи Фирӯз дӯстони азиз. Хоб тарафи дасти чап роҳ ба сӯи Калхози Россия Ленинский район мешавад дӯстон. Хулоса ина шоҳроҳи Хуросон, шоҳроҳи Душанбе, ин тараф Ленинский район дӯстони азиз. Инҷа лаби роҳи Калон, ҳозир деҳаи навбунёди Чор мерем. Амита дӯстон метавонед шумо Корвон бирен. Хулоса ки дохили Душанбе метавонед рафта. Анаи маҳаллаи навбунёди Чор дӯстон. Ина. Ҳозир аз назди хона бо навор мекунем, тамошо кунед. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки аз пеши ҳамо дарвозаи маҳалла ма шумо да видео кардам нишонтон додам. Мақсад омадем 350 метр. Инҷа кӯча дӯстон. Ин ҳамин хона дӯстон, хонаи мо ҳай. Ин ҳаминҷа бачаҳои азиз, даромон 15 сотиқ замин дора бо 3 дар хона бо веранд, баня, ошхона, ҳамаш хулоса аст дӯстон. Ман аю тараф нишонтон метам, ҳавлиёра ҳамаша дӯстон нигоҳ кунед шумо. Бардор азиз, бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Нигоҳ кунед дӯстон. Инҷа ҳавли мо дӯстон нигоҳ кунед. Як хона, ду хона, се хона, баъдан инҷа як веранд дига дора. Ҳозир ман шумо да ҳавлиро ҳамроҳи боғаша ҳамаша нишон метам, баъд қисми дохили хонаҳоро нишонтон метам. Айҷа. Инҷа ҳавзи обая. Ҳавзи об дӯстон. Мақсад ки ду намуди обай. Обе ки 24 соатай ба учочкай. Нигоҳ кунед. Оба нишон тем шумо да бачаҳои азиз. Ина дӯстони азиз. Масъалаи об. Хай якчанд дарахти меваданда дар ҳавли утарон дӯстони азиз. Хуб дӯстон, навора сабр кард то охир тамошо кунед. Инҷа ба фикр барои ҳамон марға ҳиндук оғел, яъне ки катак дӯстон. Аҷиқа ҷой. Хуб, инҷа бо чӣ боша? Тапак ҷои нонпазӣ дӯстон. Ин ҳамин ҳолат дӯстон, ина марамат. Маҳаллада қишлоқ дӯстон. Инҷа боша бо чӣ дорам? Дар инҷа ина дӯстони азиз ҷои аломонӣ. Алоби. Ана дар умум масоати ҳавли мо дӯстон мешава 15 сотиқ замина ташкил метиҳад. Ҳамин қаш ҳамвори дӯстон ин тарафаш камтарак хеле поёнтарак рафтага, нигоҳ кунед накам. Ин ҳамин сеткае ки мебинед, ин сетка, ин ҳамин сетка қати граница гаштага, ин хеле поён қати. Намо дарахтои дестен ку ана миҷа граница бача азиз. Ин ҳамин хеле хулоса. Инҷа да ҳоҷатхона ка. Инҷа ҳоҷатхона дӯстони азиз. Границаро нигоҳ кунед бачаҳо. Ина. Хуб, нигоҳ кунед дӯстон. Исмерем бо нишон кунед. Хуб. Ина дӯстон границаи мо. Ина миҷа граница. Инҷа дам обай дӯстон азиз. Инҷа як оби дигаи нишонтон батам. Ина дӯстон азиз, мақсад ки ана дар инҷа ята подвал, веранд, ду хона, дар онҷа боз як тага меҳмонхона дӯстон. Ҳавли стяжка кардаги нигоҳ кунед. Не шербачҳои ҳам тарафам. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Нигоҳ кунед бачаҳо. Иҷада якум хона. Ина дӯстон, хонаи калон. Ремонти хушрак. Кардагӣ. Инҷа тиреза дор хай. Потолок. Хулоса дӯстон меҳмонхона дидем. Иҷара бинем бо.
اینجا دو خانه دوستان، یک تا ویراند. همینجا پدوالش نشون دادیم، بعد خانه را دوستان عزیز. در اینجا دوستان اینجا پدوال. داخل پدوال مقصد آزاد می‌داریم. خیلی سلقین یخش رو. اینا دوستان. من در اینجا بچه عزیز خانه های نوبتی. همینجا را اگر محکم کنه فکر میکنم باید خانه ایگه پکر که ویرانش بگیم خطا نمیکنیم دوستان. اینجا در خانه دیم. کلچه های اوچگی بچه که عزیز. اینجا باشه دوستان خانه سیوم. این دوستان خانه سه. اینه می حالا اینجا باید تگه تیزه داره خیلی خلادینیک. در اینجا دوستان اینه باز یک تگه بانیا ایگه دوستان. اینه بانیا دیدیم بچه عزیز. این همی حالت کردگی. خلاصه دوستان این همی خونه خیلی ابزارش کردم تا حد امکان فهماندم نشان دادم. با دلشی با میانه پیش میبینید کدومیتون مثال خریداری کنکریت نیست. دوستان عزیز نرخ خانه 650,000 سومون. 15 سوتیق زمین، 3 در خانه، تگش پدال، حولی استیشکا، دو نمودی او، مکتبش 800 متر، مسجد 500 متر. خلاصه خیختون راهی کلنا دیدین که جدا قرار داریم و باقی مانده معلومات را زنگ زدن میگیریم بچه عزیز.